Ассалому алайкум тамошобинони азизи канали Маъмур Азия. Имрӯз якшанбе 5 декабр қарор дорем дар молбозори, аниқтараш дар гӯсфандбозори ноҳияи Дӯстӣ Ҷиликул. Дар ин видео навор кардем говҳои гусаладор ғуноҷино, нархҳои савдошудагиш аниқ, баъд моли майда съёмка кардагием, хушхор, соғлуқҳои буғуз, хушхор баррао, хушхорҳои калон барои куштан ҳамаш ҳаст, буқачаҳо ҳам ҳаст, гусала ҳам ҳаст. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, подписаться кардагӣ нестанд, ҳатман подписаться кунед, фикри худтона дар комментарий гузоред, лайка фаромӯш накунед, видеоро то охир тамошо кунед. Нагои гусаладор, пародаи маҳаллӣ, якум гусолаш, нарай мода гусолаш, ғуноҷинча будааст. Шириш чанд қа якам? Шириш 4 литр дора саҳар. 4 литр саҳар мега шир. Чанд кат бозор? Бозор 67. 67 бозор кардагиай, 8000 гуфтестай худаш. Харидоро боша марҳамат. Нархҳои аниқ. Нагои гусаладор 8200 чанд? 8300 бизан. Қариб 8300 мана. Чанд гусалаш? Чанд гусалаш гуфира? Сеюм гусола. Ширша чанд қа гуфт? 7 6 7. Як рӯз да? 6 7 литр шир. Қариб ки 83 харидагиай мана. Сеюм гусолаш. Гусолаш буқача будааст. Нархи аниқ. Гови гусаладор. Хоб, чорум гусолаш будааст. Як рӯзда 10 литр шир саҳар бега. Ҳозир гусолашам нишон медиҳем. Мана гов ай қафош. Мана гусолаш. Гусолаш соза. Ҳуксчам аба? Ғуноҷин будааст. Гусолаш. Ёздаҳ ҳазору шашсад бозор карда истай, ҳоли додагиш нест. 78 мегум. Бозор 67 66 кариста. Ғуноҷини зотӣ 78 гуфта истай, савдо мешава. 67 68 бозор карда истай ме ғуноҷина. Ғуноҷи қисира? Ғуноҷини қисир. Мана ғуноҷино, ғуноҷинои беҳтарин гусолаш. 3000 майли, 3500. Nechidan qilyapti bozor? Nechidan qilyapti? 25, 21 кадаги, 23 кадаги, ира 2000 кадааст бозор. 6600 бозор кадааст нархҳои. Қилди бозор ки? Дутта гусала буқа, ҳар душа якҷоя 6500 гуфтеста, 5900, 5800, 6000 ҳам ҳар душа якҷоя кардагия. Ҳар душам буқача. Якта буқача, якта ғуноҷӣ. 28 гуфтеста. Чанд кат бозор? Буқачара чӣ? 25. Чанд кадан? 2000 ира кадааст буқача. Мана гусалао. Дуташ буқа, я? Дуташ. 32, ёш 25. А, 32 мана иша, ина ёш 25. Бозор чанди кад бад? Накадай? Бозор хар Ҳамира чанд кад намира? 28. 28 наира кадааст. 32 гуфтеста, 28 кардааст бозор. Мана дута ғуноҷин барои мол кардан. 36 боз савдо мешавад. Мана савдо шидааст. Мая қишқор. 1750 сомон. Широкоугольный дамонде майда тофтеста. Bir joyda turibdi-ku, kalla. Uch to'rtoy, ha? Hammasi bir xil narxmi? Ikkovi 3000. Mana bitta, ha? Mana uchovi keyin, shundaymi? 3250 dan. 3250 somoni. Ne harcho. Neyko 3000 1,5 dan tushgan. Hardish 3000 1500 g'altiligi. Shu kattalar necha kilo go'sht beradi? Примерно 60 kilo qo'yib. Mana inora 3250 гирифтагиёр аст. 60 кило гӯшта расчёт гирифтаиста. Буямма? Ha, bular 2000 dan, bular Ne 2000. 18 ga oldim. Bu 2000 bu 18. Ne 1800 гирифтагир. Ne 2000. Mana savdo shit, mana qushqori kalon. 4650 4650 so'm. Buni qanchaga oldingiz? 3600. Moday. Bunisi-chi? 31. 3100 so'm. Mana qushqori xudo, mana foyda. Чордаҳта буд, шашташа фурӯхтам мана. 4 моҳ пеш 2000 гирифта будам, бара қушқор буд. Хоб 4 моҳ бонӣ кардем, бо 2000 фурӯхтем. На хеле фоида. Марҳамат. 60 кило, 62 кило, вазмини 63 кило вес дошт. 56, 58 шам ҳаст, 59 кило шам ҳаст. 2006 таша кӯтара додем. 4 моҳ бонӣ кардагимо ба зарар. Хоб мана савлуқҳои буғуз 2300 бо савдо мешавад. Тухлиёш 1400. Nechidan qilyapti aka? Bo'zlar. Ha, qo'ylardimi? Qo'ylar har xil. 2019. 18 bozor kardaista g'usfandoy bug'uza. Qo'chqor. Qo'zi qo'chqor, ha? Shishakmi? Бара қушқор, шишак ҳамаш будааст. Короче, ай 2000 сар мешава то 2200. Kattani qancha qildi? 3,5. Bozor qilishi 3,20. Nay kalonish будааст. Ира 3500 гуфтааст, 3020 сомон бозор кардааст. Shular nechidan qilyapti? 17 2 Nosha 22 гуфтестай, 18 17.5 бозор кардагиай. Берқои калон калон 3000 савдо мешавад. Necha yashar ular aka? 3ta o'q. 3 sola будааст. Mana sovliqo, ино кам-кам кунҷора хӯрдагӣ будааст. На иш ёштара, на иш пир шидагӣ. Bittasi yosh, bittasi qariroq. Mana ukamizda qo'ylari mana. Marhamat qilasizlar. Bu qo'chqorchachi? Qo'chqorchani oldik 9,5 ga shuni. Iraman, savdo shida 950 so'm. Bu qanchadan qildi shuni? Buni qancha qildi? Buni 18 qilyapti, bunisini 2000. Ира 18 кадас, 1800. Ира 2000 кадаga bozor. Sovliqoy farbe 1900 bozor kardistan. 20? 2900 бозор кардагӣ. Hozir nechi qilyapti? Наиш 2400 қушқори фарбе. Қанча қилди ошна? 2300 бозор кардааст. Қушқори фарбе беҳад калон. 4000 гуфтааста савдо мешавад. 34 кади худат? 34 3400 бозор кардааст. Бе чорма шишакма? Чора. Чори будааст, 4 сола. Baba sizga ko'rsatmadimmi shuni? Мана қушқори калон 3500 гуфтеста савдо мешавад, 3000 бозор кардааст. Неча яшар ба? Чорум. Дандони чори нав баромадааст. Чори ҳисоб мешавад, 4 сола. Nechi qildingiz aka? 3050 somon. Shunimi? 3050 somon qilyapti. 3050 somon ҳамин қушқора кардаиста, оли додагиш нест. Чорма шишакма bu? Чори будааст. Mana қушқори зард. Сурх. Ҳамин светам соза хадавоя. 3500 гуфтеста савдо мешавад. Бозор чанд кад ошно? 26 кад. 26. 2600 бозор кад. Чори шишак? Чора. Чори. Чори. Хуб, мана қушқоро. Қушқорои гуногун, калон, майда, средний, фарбе, харобтар. 1500 ҳам хеле сар мешавад. Мерава 1800, на 2000 мана. На дуташ 2000 бо савдо мешавад. Нушам 1500, шам 2000. Bu qancha bo'ldi aka? Nechi qildi bozor? Mana 3000 гуфтааст савдо мешавад. Хуб, 26 27 бозор кард мега. Хуб, мана савдо шида сета қушқор. 2152 таш буда 4300. Ҳамаш аз 4300. Buni qanchaga olding erkin? 17. Isha to'qa 1700 xarida aslida. Nosh 2150 сомонӣ.